хел ман кунам ки ман фаҳмам ки ҳамин чӣ кори ман аст ки ҳар кор ба даст назанам. Сеюм, вақте ки шумо ҳамон кора мекунед, шумо худатона заставить намекунед. То есть вам не надо принудить себя, чтобы этого делать. То есть худатона шумо маҷбур намекунед. Барои ҳамон кора кардан ҳам шумо ба осонтар мешавад, ҳамон кора худатон шумо маҷбур намекунед. Ин сеюм нишонааш. Дидед? Чорум, вақте ки шумо ҳамон кора мекунед, сифати кори шумо беҳтар нисбати кори мумкин ки бародаратон ёки додаратон ёки хешатон ёки бародар. То есть нисбати кори дигаро ҳамон чи у вас лучше получается. Шумо мекунед беҳтар сифаташ. Ана ҳамина вақте ки шумо мекунед ки беҳтар аст сифаташ нисбати дигаро, ана ҳамин чорта нишондод аст ки шумо анакун таланти шумо, истеъдоди шумо ҳамин соҳаба зиёдтар. ҳамватанони азиз, бародарои азизам, ман доимо дар фикри он ҳастам ки чиба бисёр одамо дар ҳамин дунё худаш ёфта наметавад. Чиба бисёр одамо муваффақ шуда наметавад. Як бор дунёба мебинӣ, беҳтар аст ки зиндагӣ хуб барӣ, беҳтар аст ки хушбахт зиндагӣ кунӣ. Ман доимо ин савола метиҳам. Чиба? Вақте ки мен доимо савола дода гашта фикри бисёр кардам, ман хулоса ба омадам ки бисёртар одамо, 90% зиёдтари одамо ҳамон истеъдоди худованд додагиа истифода намекунад.